Бародаро, вақте ки шумо агар бизнеси кроссовки заниматься кунед, бояд шумо полка дошта бошед, ки анам хел моделотон қаторак боша, чтобы осон боша шумода ёфтанаш. Инам хел ба коробкаш складот кардагӣ боша. Агар ки ба коробкаш надошта бошем, бародаро, шумо метавонед ки ҳастае ки ини хели коробка, ина ини хе коробка, а ҳастае ки масалан коробкаш меброриву, бо ҳастае ки ини хеле ҳоз нишонтон метавон. Ина дидед, дар дури ини хели коробка мегиришон, ё ки ини хел ҳаста, ини хе коробка да, бародаро, мондагиай вай намекунӣ, чӣ мегӯянд ша, пакетоша мерорӣ, барое ки любой кроссовки нав як бу дора ба хича, пакетоша мекани, анам хе мемонӣ ки буш бурава. Вақте клиентам гирифт, намега ки иби бу мекуна, фаҳмо? Инам хе бояд ки шумо склад дошта бошед. Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнес. Бародаро, мавзӯи имрӯза дар бораи чӣ тавр витринара тайёр кунӣ барои савдо кардан. Бародаро, ин видеоро ман барои вай кардастам, ки шумо аввал точкаотонро тайёр кунед, баъдан бора заказ кунед. Точкаҳои шумо бояд чӣ хел бошад? Ҳозир як бор нихе айпеш нишон метавонем, бародаро. Дидесен витринара? И хай, бародаро, и ҳама пасттарин витрина бигем мешавад. Витрина бояд ки хушрӯ боша, витрина бояд сафед боша, инихе бояд боша асос. Нигоҳ кунед, витрина бояд анихе боша, дидесен? Ана хеле тахти сафед. И просто ай кӯҳнагӣ вақт эсодагиай, ман барои ҳамон шуморо просто нишон медиҳам, ки моделҳо бояд ки ҳам хел бесанд дар витрина. Баъдан шуморо склад нишон метавон. Склад чӣ хел бояд боша? Нигоҳ кунед склада. Ина склада бояд ки шумо инам хе моделҳоро қатор кунед ва вақте ки клиент гуфтак, размерша кашида мебарен, метен. Инам хе бояд склад дошта бошед. Ҳастай коробкое ки бе коробки майда доранд дуруншон, ини хе мондагиай, дидесен? Анам хеле ҳуй кадаги мондагиай. Ман барои чӣ ҳуй мондагим, бародаро? Барое ки вақте ки модела мебиёрӣ, моделҳо чӣ доранд дар дури салафананд. Як хел моделае ки амо салафанда бӯи навӣ мекуна, буш набоша бояд. Ман салафаноша ҳуй мекунам, шамол мезанам, бебӯ меша, барое ки вақте клиентам ки мегира, клиентам мегира, яхеш бӯ мекаша, ки бӯи безеб мекуна, ба мега ки и китайския, и химикада, ягон чӣ мега. Барои мо шамол мезанам, буш мерава. Ина дар витрин будагиё бӯ вообще надора, аммо дурунам салафаноша ҳуй мекунӣ, ки буш бирава. Например, ҳозир нишонтон медиҳам. Нигоҳ кунед, ина масалан модели Найка получат кардиам, ҳуй мекунӣ ҳамиёра, масалан ҳуй мемонӣ камтар, як бу дорам сероно. Ҳами любой модел як бу дора. Ҳами моделҳоро агар дар дури салафан боша, салафаноша ҳуй мекунӣ, агар дар дури коробка боша, ҳами коробкаоша як камтар ҳуй монен, як суткай, ду суткай, тамом. Ҳами моделша камтар ҳуй монен, буш бура, облакбар. Масалан, клиентам ки гирифт, бу каша, масалан, ҳеч намега, хай, масалан, бу надорам. Баъдан ҳозир мону гап мезанам, давом шад. Шахсоне ки модел заказ мекунед айма, бародаро, нигоҳ кунед, ман да бинависед, ман шумода модел рӯй мекунам, масалан 20 хел, 30 хел, 40 хел, 50 хел, 10 хел моделҳо рӯй мекунам, аяқибаш нархоша менависам. Шумо кадомеша интихоб мекунед, обратно мада рӯй мекунед дар WhatsApp. Масалан, кадомеша выбирать мекунед, масалан, панҷ коробка, ай чор коробка сар мешава, бародаро, бояд бихарӣ панҷ коробка, панҷ, панҷ вид, 10 вид, чанд виде ки выбирать карден, обратно WhatsApp мада рӯй мекунед ам моделора, ман шумода нархоша мегӯм, ҳисоб китоб мекунем, чанд сум мешава, бародаро. Пула дар карта мегузаронед, адресотона, ному фамилиятона, хати адресе ки дар кадом шаҳр зиндагӣ мекунед, тамом. Ма худмон меоемтон, бародар, ягон фикр накунед, мо зед қати рӯй мекунем. Ҳамун шаҳре ки ту зиндагӣ мекунӣ, мо зедша мебинем, дар кадом улица, туро дар ватсапот менависем, ки инами улицада бирав, коробкаҳоро қабул кун, тамом. Ҳозир моҳи март то моҳи декабра сезони кроссовки сар мешавад, бародаро. Ин кроссовкиҳо нун намехӯранд. Агар ки шахсе бигӯяд, ки интернет магазин мекушом, яъне ҳастанд нафароне ки мошинашон қади завод ба завод, стройка ба стройка мегарданд, мефурӯшанд, сум кор мекунанд. Масалан, ман шуморо намегӯм, ки дар болои ҳамин модел шумо ранги ини калазардо, допустим, инимира 800 сум харидагианд, 1800 мондай, 1000 сум мондай дар боло. Шумо намонед 1000 сум, шумо 500 сум монед, 600 сум монед, тез тез фурӯхтан гиред, бор проблема нест, бародаро. Любой точки Россия ман роитон мекунам, фураш қати роӣ мекунам дар кошава. Шумо самое главное заказа бигирен ё ки дорен точкае, ки савдо мекунем. Ма любой точкаи Россия роӣ мекунам, хоть Новосибирск, Иркутск, Питер, любой ҷо роӣ мекунам. Шумо кам бимонед, дар болош савдо кунед, ранги калазардо қимат намонед, барое ки и территорияи Россия, Москва қимат мехаранд. Шумо территориятон ки масалан Москва нестай, шумо метавонед, ки 500, 600, 700 монед, тез тез фурӯхтан гиред. Ма шумо да боро тез тез роӣ мекунам. Ман шумо да ҳама нархи паста роӣ мекунам, бародаро, яъне ҳама арзон роӣ мекунам. Масалан, ранги дигаро дар болош 500 сум, 300 сум намемонам. Мо дар болош 30 сум, 40 сум то 50 сум грубо мемонем, роӣ мекунем. Орам ая параш 30 сум, 40 сум мода мемонад. Ана шумо бигирем, 500 сум, 600 сум, 700 сум бимонем. Моделҳои қимат мехарем, дар болош бисёртар бимонем. Яъне ҳастай моделҳое, ки ина ҳаст, моделҳое, ки масалан ина нигоҳ ки дар фурӯш 2800 мондиянша, дидӣ? 2800 кожаный, 2800 мондиян. Масалан, шумо да ман ҳам хеле бор роӣ мекунам, нархш 1200 сумай, 1400 сумай, 1600 то 2400 ай. Кадомеша 2400 мегири, бародар, 4000 бимонша дар савдо. Ранги Спортмастер 6-7 ҳазор намону 4000 мон тез тез бирава. Ман шуда тез тез роӣ мекунам. Модели 1200 сума ма тада роӣ мекунам, ту бигӣ 2200 бимонша, 2000 бимонша, тез тез бифурӯш, ма тада тез тез роӣ мекунам, бародар. Ранги ини ё модели 2200 сума 3600 намонену камтар бимонен, тез тез бифурӯшен. Ин савдо ҳамин хелай. Ё ки якум бор савдо мекунӣ, арзон бимон, ҳама клиенти ту шава, ба осос ососо нарха мебардорӣ. Чӣ гуфтед, бародаро? Агар видеои ма шумо писанд омада боша, лайк биҷиқен, ҳамин навора паҳм кунен, пускай мардум тамошо кунад ва ҳамин бизнесам ёд бигирад. То кай мо стройкаву инами бетонрезиву ҳам хеле чизо мекунем? Ҳозир асри 21, 22, бояд ки аз интернет омӯхт. Масалан, кори интернетӣ ҷои эсудагида сум кор мекунед, яъне осон айда, ҳамаша кори телефонӣ мешава, сабукак тозаак мегардӣ ва савдо мекунӣ, зиндагита тағйир медиҳӣ. Бародаро, ҳозир сезонай, метавонед сар кунед. Ина моҳи март то моҳи декабра сезони кроссовки бепашма, ина хеле бепашм кроссовки сезон шай, мехаранд, бозам мехаранд, бозам мехаранд. Так что жалеть накунед, ҳама чи ай рискай, попробовать кан дар кор, кадан дар кор. Яъне мекунем, моро метонем, мегем, якум хел фикр намекунем, бародар. Ай чор коробка сар мешава, бародар. Чор коробка мегирӣ, ҳар як коробкаш ҳаштпарӣ дора, дар дурунаш 41 то 45 ҳастай, бо ҳаст ай 41 то 46-а. Яъне дар дуруш якта 41 дора, якта 42, дута 43, дута 44, якта 45, якта 46. Ҳастай коробкое, ки 42, 43, 44 дутаяй, 41, 45 яктаяй. Агар видеои ма писанд омода боша, бародаро, навора паҳм кунед, пускай мардум тамошо кунад, ёд бигира ва хонаободу сарбаланд бошед, дӯстони азиз. Ва охирда як чи дига мегумтон, хуб гӯш кунед. Кадоме дар канали Ютуб дар кора, бародаро, ҳамин ватсаби ма да занг бизанед. Каналҳои Ютуба ма дорум, каналҳои Ютуб ма ай 500 подписчик то 80 ҳазор подписчикаро дорум. Яъне мегирӣ канали Ютубда ҳамин кроссовкиҳое, ки мехарӣ ку, метавонӣ видео кунӣ, нархша розница кунӣ. Барое ки ма да розница инем хе мепурсам, ма розница намефурӯшам, яъне донакӣ намефурӯшам. Мада бисёр занг мезанам, ки донакӣ роӣ ку, наметавонам. Ана шумо метавонед, ки донакӣ роӣ кунед, ба нами канали Ютуб видео кунед, ки донаш, допустим, инами хе нарх меса, донакӣ метавонед роӣ кунед, любой точки Россия, сум кор кунед. Донакӣ спрос бисёра, яъне хоҳишманд бисёри, беҳад бисёра, ки як дона роӣ мекун, ду дона роӣ мекун, то 10 донаро роӣ ки мегӯянд. На ки, бародар, мо наметавонем, мо фақат оптом савдо мекунем. Барои мо шумо метавонед каналҳои Ютуба бихаред ва ҳамин корро дар ҳамин канали Ютуб интернет магазин гуфта ҳуй кунед ва пешравӣ кунед. Хонаободу сарбаланд бошед, дӯстони азиз.